Молбозори Хуросон ялия и прямой эфир. Бисёр одамо мега запись безеба и прямой эфир оли бародаро. Вегаҳ да запись тозаша мепартоем. Омадеу лайк абҷиқе бародарои азиз. Аз шумо хоҳиш бегаҳ да соати 7:30 8 даҷдат кунед, навори пураш мебирояд. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Хуш омадӣ, хуш омадӣ бародаро. Нархи гову беҳад арзон шудагия. 5000, 5,5, 6000 гови ба гусала мегирӣ. Майли бародари азиз, худо нигаҳбон. То хайр мо съёмкакунира сар мекунем. Бегаҳда дар канал мешавад. Худо нигаҳбон.